Ассалому алейкум ба ҳама подписчикои канали Абдулло Тиҷӣ. Салом алейкум муҳоҷирое ки ватан дуранд. Мо аэропорти Душанбе ҳозир қарор дорем барои дар видео нархои билета гуфта будем. Нархои билета ҳамаша гуфтем чанд сомона бо одамое ки регистратсия доранд камтар. Баъд Москва Ракян аэропорти Дамадет айгиҷо билет гирифтагиам, чӣ хеле билет гирифтагиам, чанд сомон гирифтагиам. Ҳозир саволшон метем, хачони ҳам суҳбат мешем. Хачон сирган салом алейкум акаҷон. Шукрона худо. Акаҷон, як саволе ки ҳамин шумо билетам айгиҷо гирифтем, чанд сом гирифтем? На гирифтам ваъда кардагиам. Ки ваъда кардагия акаҷон? Ана аэропорт таможники ма мегирам, биё бе билет савол кунем ки мерем. Ҳамин хеле гап акаҷон. Мисол акаҷон хатон чи билет гирифтагиен, акаҷон чанд сомон билетам гирифтем? 5000 сомон айгиҷо гирифтен ака. Айқардан ай Душанбе ҳамои Москва ака. Чанд қабаш гирифтаден ака? 2000 пеш варақи ковид тест тамоша гирифтаген ака. Фаҳмо баъд як чизи дигае ки ина нашуд аблава хеле гап чап нест дуруни аэропорт. Ама кардагим 2006 десамбр хизмат кардам. Ина дуруни аэропорт ҳам тишина будай ҳамаш неки 100% бача ягон гаташна шуд. Мисол нашуд мардуми муҳоҷир акаҷон ягон гуфтан доша бошед ина марамат. Муҳоҷир барои чӣ мерем? Барои атика нун мерем. Арзанун дарар намон. Ё не барои касафой. Барои мерем ки зиндагимон пеш бурад. Пеш душмано шарманда нашид. Ё не барои ҳамаш соз мешавад иншаллоҳ акаҷон. Дига ягон мисали проблемаи чи нест аэропорт акаҷон валаки тест ковид метарсанд дар ҳар як чӣ хеле ки ҳаста ина савол додем чӣ саволи додем ҳамаш ҳамиҷа ина пешкаши шумо кардем ки не як ҳоли билет нагирифта будай ваъда будем як билет гирифтай 5000 сомонда ай бохтар гирифтай билетава через Душанбе. Ина хеле гапо ина касе ки бо чӣ савол дора каметар яд бигем оянда бо мием видео мекунем. Ягон гап нест. Ба ҳамин худони гапмо. Як бор дига ассалому алейкум халқи тоҷик подписчикои канали Абдулло Тиҷида. Чӣ хеле ки гуфта будам аэропорти Душанбе даям дар ин видео дигари қати акбом гап задем билета чӣ хеле гирифтиян, айгиҷо гирифтиян, чанд сомон гирифтиян. Ҳозир дар бораи тести коронавирус мегӯем. Дар бораи тести коронавирус ҳар сайт тести коронавирус дуруни аэропорт худашон нестае ки бисбори сразу бигирӣ тестои коронавирусро чанд та метавонем тестарак бигирем. Баъд дар иҷа ҳастай дар ҳамин наздикои аэропорт пешти светофор ва дар тарафи сомонӣ ба тут меган ҳамунҷада ҷои ковид сбория мерен ҳамунҷа варақҳои ковид ҳама мегирен. Як ака ҳамин рӯз бе варақ омад ва гардондем гуфтем акаҷон бира варақ ковид ки дар ягон аэропорт дар ягон компанияи самолёт намемонанд то бишем бе варақи ковид. Ӯро акарам рафт гирифт хай худо хост ҳамин корро шид гирифтак. Баъд як нашуд як чиз дига гап мезанем ки дурунда махинатсиҳои безеб рафтиса ката машинико ҳастан якай дига рафтизеб кардан мо акае ки катиш видео кардем барои чеки Сбербанк накем ката Сбербанк дар метимон бо сум мегзаронем мисол мерем дуруни Москва дар сум тавед ката табрат наметем ки хеле чизоро бовар накунен ё меган иша барен уша барен аввал ҳамин чизоро бинем душа хабар бигирен мисол ба хитон боварӣ дошта бошем баъд икора кунем. А так меган ката Сбербанк табитем мо сум мегзаронем мерем ай Москва мегирем ва брадам биёрем метемтон нашуди чизо бовар накунем. Барои чӣ ки ман хидм ҳозир ҳамиҷа будам баъд катшон хидм гап задам нашуд ҳамин чиз хидм чақчақ кардам гуфтам ки чӣ хеле мерем Москва қати ки мерай ба регистратсия соат чандай хичагун кад номерошам гирифтанда хичагун кад уже. Барои ҳамин сари коро бисёр шидестай бардора эҳтиёт бошен ба ҳамин ҳамада сарбаландӣ мехоҳам ҳанокон ба худо. Нашуд на тест камуи житункуз машинико ними акара чӣ кардам? Ина омадан чӣ гуфтан дакам гапоеро ки ба худо хасам картара бутем у мерем уҷа мебинем инҷа яда акай дигарам мухталиф кардиян мисол мақсад руша нишон додан намехоҳад руша намефораж нишон бута не ки и кор ҳастай аниқай барои ҳамин эҳтиёт кунем бародаро ҳама каса якай Москва мепарафичам карта Сбербанкиш буда даст шаyd хариф фреб мехӯрд карташа медод абрад нагирифтем ҳамин мо сабаб шидем ки карташа ната акаҷон ҳамин хита нишон дода метавони шуморам гуфта будиян гап табугӯй онлайн дар кора гуфтиш шуд мемонем ба Москва ферод
هست همین خیلی گفتن تا نکردم گفتن سپربانک نشد همین چیز هست بردارو برای همین احتیاط کنین باقی سربلند باشین. یا بار دیگه سلام علیکم موداموی کانالی عبداللطیجیده ایرپورت دوشنبه اینا قطعی آدمو گپ زدیم نو شخصیتایی که ما را گفتم بلیط چندی گرفتیم تست کرونا حتما نه آدمایی که تست کرونا گرفتگی نیستن انیق بگیرین تست کرونا که به تست کرونا نمیمونن بگذاری اینجا یک دیگه رفت سپورید گفتن تا ساعت 5 تیار میشن که ساعت 4 رجیستراسیون برای همین کسی که ورق تست نداره انیق ورق تست اون بگیرین بعد ایرپورت بیاین این جمع کوی میرفتگی نه رجیستراسیون کمتر بعد سر میشوه 48 ساعت چیه تست 48 ساعت کراچی سراغ داشته اینه که یک رخای با وعده خود چون تا ساعت 5 گفتن تیار میکنیم اون نامعلومه برای همین تست کرونا رو انیق بگیرین نه کمتر بعد رجیستراسیون سر میشوه مردمینم مهاجرت میرون و غریبی میرون نشد چیزی سوال باشه با تک کامنتر دادن سوال جواب میکنیم سوالتون افتین با میام ایرپورت دوشنبه ویدیو میکنیم بلیط را وقتش ده و امروز 5000 گرفتن نرخ بلیط вообще خمیدگی نیستن نشد نرخ بلیط بگیم نرخ بلیط вообще خمیدگی نیستن تست کرونا حتمی خب خدا نگهبان بردارم